Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. شنوندگان عزیز، در خواندن داستان منوچهر ما آنجا توقف کرده بودیم که مهراب شاه باری از درگاه بسیار شادان بیرون آمد و سیندخت را پژمرده و آشفته دید و سبب پرسید. سیندخت پاسخ داد که دریغا با این همه گنج و کاخ آباد و چهره گلنار و نام و آوازه و دانش و رای، آخر الامر همه رنج به باد می رود و یک صندوق تنگ نصیب خواهد شد. مهراب گفت از این فرجام ناگزیر گریز نیست. سیندخت باز گفت که این همه بدیهی است. آشفتگی او از وجه هر گونه دام نهادن پوریسام، یعنی زال زر، برای رودابه است. زال زر دل رودابه را ربوده است. هیچ پند و اندرز بر رودابه کارگر نیست. مهراب چون این حرفها شنید به خشم آمد، دست به دسته تیغ برد و همه گفت رودابه را رود خون بریزم بر روی زمین هم کنون. سیندخت چون شوریدگی مهراب را دید او را خواست به آرامش آرد، اما مهراب او را دور انداخت و چون پیل مست خروشان می گفت که دختر را پس از زادن در زمان بایستی سر برید. میان مهراب و سیندخت بدین منوال رد و بدل زیاد شد. سرانجام مهراب فرمود تا رودابه را نزد او آرند. پس رودابه را آوردند. مهراب ورا گفت که چون میتواند پری با اهریمن جفت باشد. دل رودابه از این سوال پرخون گشت، ولی هیچ دم نزد. من بعد منوچهر شاه از کار زال و رودابه آگاه شد و از این عشق فال نیک نگرفت. نوذر را پیش خواند و پیش سام فرستاد. نوذر به درگاه سام رسید، از منوچهر پیام رسانید. پس آن نوذر و سام به نزد منوچهر آمدند. منوچهر سام را خوش استقبال کرد. سام خواست از مهراب و زال سخن بگوید، اما منوچهر مجالش نداد و فرمان داد تا برود کاخ مهراب و کابل را بسوزاند، زیرا مهراب از تخمه اژدهاست. سام به جنگ مهراب عزم کرد. همه شهر کابل به جوش آمد. از ایوان مهراب خروش بلند شد. سیندخت و مهراب و رودابه از جانشان ناامید شدند. زال از کابل خروشا می رفت و می گفت که هر کی کابلستان را خواهد بستاند باید نخست سر او را برباید. Ба Сом огаҳӣ омад, ки писараш меояд. Сом ба пазируфтани писараш омода шуд. Зол рӯбарӯи Сом омад, аз асп пиёда шуд, заминро бибӯсид. Падар низ бо ӯ чанде сухан гуфт. Бузургон Золро гуфтанд, ки падар аз ӯ озурда аст, бояд ӯ пӯзиш хоҳад. Пас ҳама ба даргоҳи Сом омаданд. Зол ҳам ба пеши падар намоз овард ва гилаву шиква оғоз кард, ки ман аз доди ту бебаҳрам, яке мурғ парвардаам. Чу аз модар зода шудам, ба кӯҳ маро ҷойгаҳ сохтӣ. На гаҳвора дидам, на пистони шир хӯрдам. Маро ҷаҳонофарин парвариш дод. Ҳамакнун дар Кобул ба фармони ту нишастаам. Боз ҳам мехоҳӣ кохи ободи маро вайрон бисозӣ. Аммо бидон, ки агар миёни маро бо арра дуним ҳам бисозӣ, аз Кобул сухан магӯй. Сом иқрор кард, ки воқеан ҳама кори ӯ бар Зол бедод будааст ва аз Зол хоҳиш кард, ки тунд набошад, ҳама чораи кори ӯро хоҳад сохт. Ва яке нома ба номи шоҳ Манучир фиристод, то ӯро ба сӯи дод оваранд ва ҷаҳон ба коми Зол бозгардад. Зол бар падар офарин хонд. Инак дунболаи достон. Гӯяндагон: Абдунаби Сатторов, Шамсиддин Нуриддинов, Бозор Собир ва Гулнисо Замонӣ. Рафтани Зол ба расулӣ назди Манучеҳр. Нависандаро пеш биншондам, зи ҳар дар фаровон сухан рондам. Сари нома кард офарини Худо, куҷо буду бошад ҳамеша ба ҷой. Аз ӯй аст неку баду ҳасту нест, ҳама бандагонину изид якест. Ҳар он чиз, ку хост андар бавиш, бар он аст чархи равонро равиш. Худованди кайвону хуршеду моҳ, аз ӯ офарин бар Манучеҳр шоҳ. Бар азм андарун заҳри тарёксӯз, ба базм андарун моҳи гетӣ фурӯз. Гироянда гурзу кушоянда шаҳр, зи шодӣ ба ҳар кас расонанда баҳр. Кашанда дирафши Фаридун ба ҷанг, кушанда сарафроз ҷанги паланг. Зи захми дабуси ту кӯҳи баланд, шавад хоки наъли сарафшон саманд. Ҳамон аз дили поку покиза кеш, ба обишхӯр орӣ ҳаме гургу меш. Яке бандаам ман расида ба ҷой, ба ду бора шаст андар оварда пой. Ҳаме гарди кофур гирад сарам, чунин дод хуршиду моҳ афсарам. Бибастам миёни яли бандавор, або ҷодувон сохтам корзор. Инон печу гурдафкану гурздор, чу ман кас набинад ба гетӣ савор. Бишуд об гурдони Мозандарон, чу ман даст бурдам ба гурзи гарон. Зи ман гар набудӣ ба гетӣ нишон, бароварда гардан зи гардан кашон. Чунон аждаҳо ку зи руди кашаф, бурун омаду кард гетӣ чу каф. Замин шаҳр то шаҳр болои ӯ, ҳамон кӯҳ то кӯҳ паҳнои ӯ. Ҷаҳонро аз ӯ буд дил пурҳарос, ҳаме доштанди шабу рӯз пос. Ҳаво пок карда зи паррандагон, Ҳамон рӯи гетӣ зи даррандагон. Зи таффаш ҳаме парри каргас бисӯхт, замин зери заҳраш ҳаме барфурӯхт. Наҳанги дижам баркашиди зи об, ҳамон аз ҳаво тез паррон уқоб. Замин гашт бемардуму чорпой, ҷаҳони маруро супурданд ҷой. Чу дидам ки андар ҷаҳон кас набуд, ки бо ӯ ҳаме даст ёраст суд. Ба зӯри ҷаҳондор яздони пок, биафкандам аз дил ҳама тарсу бок. Миёнро бубастам ба номи баланд, нишастам бар он пил пайкар саманд. Ба зин андарун гурзаи говсар, ба бозу камону ба гардан сипар. Бирафтам ба сони наҳанги дижам, маро тез чангу варо тез дам. Маро кард падруду ҳар кас ки дид, ки бар аждаҳо гурз хоҳам кашид. Расидамш, дидам чу кӯҳи баланд, кашон мӯи сар бар замин чун каманд. Забонаш басони дарахти сиёҳ, зафар боз карда фиканда бароҳ. Чу ду обгираш пур аз хун ду чашм, маро диду ғурриду омад ба хашм. Гумоне чунон бурдаме шаҳриёр, ки дорам магар оташ андар канор. Ҷаҳон пеши чашмам чу дарё намуд, ба абри сияҳ бар шуда тира дуд. Зи бонгаш биларзид рӯи замин, зи заҳраш замин шуд чу дарёи Чин. Бар ӯ барзадам бонг монанди шер, чунон чун бувад кори марди далер. Яке тири алмос пайкон хадан, ба чарх андарун рондам бедиран. Ба сӯи зафар кардам он тир ром, бадон то бидӯзам забонаш ба ком. Чу шуд дӯхта як карон аз даҳонш, бимонд аз шигифтӣ ба берун забонш. Ҳам андар замон дигаре ҳамчунон, задам бар даҳонаш бипечид аз он. Се дигар задам бар миёни зафарш, баромад ҳами ҷӯши хун аз ҷигарш. Чу танг андар овард бо ман замин, бароҳехтам он гов саргурзи кин. Ба нерӯи яздони кайҳон худой, барангехтам пилтанро зи ҷой. Задам бар сараш гурзаи говчеҳр, бар ӯ кӯҳ бориду гуфти сипеҳр. Шикастам сараш чун сари жандапил, фурӯ рехт зу заҳр чун рӯди Нил. Кашаф рӯд чун рӯди Зардоб шуд, замин ҷои оромишу хоб шуд. Ҳама кӯҳсорон пур аз марду зан, ҳаме офарин хонданди ба ман. Ҷаҳоне бар он ҷанг назора буд, ки он аждаҳо сахт патёра буд. Маро соми як захм аз он хондаанд, ҷаҳоне ба ман гавҳар афшондаанд. Чу зӯ бозгаштам тани равшанам, бараҳна шуд аз номвар ҷавшанам. Фурӯ рехт аз бора бар густувон, ваз он заҳр буд чандгоҳам зиён. Бар он бум то солиён бар набуд, ҷуз аз сӯхта хору ховар набуд. Гар аз ҷанги девон бигӯямт боз, зи гуфтори он нома гардад дароз. Чунону ҷуз он ҳарчи будим рой, саронро сар овардами зери пой. Куҷо ман чамонидами боду пой, бипардохтӣ шери дарранда ҷой. Кунун чанд сол асту то пушти зин, маро тахтгоҳ асту аспам замин. Ҳама гургсорону мозандарон, ба ту рост кардам ба гурзи гарон. Накардам замоне бару бум ёд, туро хостам низ пирӯзу шод. Кунун ин барафрохта ёли ман, ҳамон захм кӯбанда кӯполи ман. Бадон сон ки буда намонад ҳаме, бару гирдгоҳам хамонад ҳаме. Камандам биандохт аз даст шаст, замона маро божгуна бубаст. Супурдим навбат кунун золро, ки шояд камарбанду кӯполро. Чу ман кардаму душманон кам кунад, ҳунарҳои ӯ дилт хуррам кунад. Яке орзу дорадам дар ниҳон, биёяд бихоҳад зи шоҳи ҷаҳон. Яке орзу кун ба яздон накӯст, куҷо некӯӣ зери паймони ӯст. Накардем берои шоҳи бузург, ки банда набояд ки бошад сутур. Ҳамоно ки бо зол паймони ман, шунидаст шоҳи ҷаҳонбони ман. Ки бо ӯ бикардам миёни гурӯҳ, чу боз оваридам зи Албурз кӯҳ. Ки аз рои ӯ сар напечам ба ҳеҷ, бадин орзу кард аз ман басеҷ. Ба пеши ман омад пур аз хуну хок, ҳаме омадаш зустухон чок чок. Маро гуфт бардори омул кунӣ, сазотар ки оҳанги Кобул кунӣ. Чу парвардаи мурғ бошад ба кӯҳ, фиканда ба дур аз миёни гурӯҳ. Чунон моҳ бинад ба Кобулстон, чу сарви саҳӣ бар сараш гулстон. Чу девона бошад набошад шигифт, аз ӯ шоҳ ро кин набояд гирифт. Кунун ранҷу меҳраш ба ҷое расид, ки бахшоиш орад ҳар он каш бидид. Зи бас дард кӯ хӯрд бар бегуноҳ, чунон рафт паймон ки бишнид шоҳ. Гусӣ кардамаш бо дили мустаманд, чу ояд ба наздики тахти баланд. Ҳамон кун ки бо меҳтарӣ дархӯрад, туро худ наёмӯхт бояд хирад. Ба гетӣ маро худ ҳамин асту бас, чӣ андӯҳ гусору чӣ фарёд рас. Зи соми наримон ба шоҳи ҷаҳон, ҳазор офарин боду ҳам бар меҳон. Чу нома набиштанду шуд рой рост, ситуд зуд дастону бар пой хост. Биомад ба зин андар овард пой, баромад хурӯшидани карраной. Бирафтанд гурдон або ӯ ба роҳ, дамону данон рух сӯи тахтгоҳ. Чу шуд золи фаррух зи Кобулстон, бибуд соми як захм дар гулстон. Хашм гирифтани Меҳроб бар Синдухт. به کابل چو این داستان فاش گشت، سری مرزبان پر ز پرخاش گشت. برآشفت و سیندخت را پیش خواند، همه خشم رودابه بر وی براند. بدو گفت کاکنون جز این رای نیست، که با شاه گیتی مرا پای نیست. که آرند با دخت ناپاک تن، کشم زارتان بر سری انجمن. مگر شاه ایران از آن خشم و کین، بیاساید و رام گردد زمین. ز کابل کی با سام یارد جهید، کی خواهد همی زخم گرزش چشید. چو سیندخت بشنید پیشش نشست، دلی چاره جوی اندر اندیشه بست. یکی چاره آورد از دل به جای، که بد ژرف بین او به تدبیر و رای. وزان پس دوان دست کرده به کش، بیامد بری شاه خورشید فش. بدو گفت بشنو ز من یک سخن، چو دیگر یکی کامت آید بکن. ترا خواسته گر ز بهری تن است، ببخش و بدان کاین شب آبستن است. اگر چند باشد شبی دیر یاز، بر او تیرگی هم نماند دراز. شود روز چون چشم رخشان شود، جهان چون نگینی بدخشان شود. بدو گفت مهراب کز باستان، مزن در میانی یلان داستان. بگوی آنچه دانی و جان را بکوش، و یا جامه خون به تن بر بپوش. بدو گفت سیندخت کای سرفراز، بود کت نیاید به خونم نیاز. مرا رفت باید همی پیش سام، کشیدن مر این تیغ را از نیام. بگویم بدو آنچه گفتن سزد، خرد خام گفتارها را پزد. ز من رنج جان و ز تو خواسته، سپردن به من گنج آراسته. بدو گفت مهراب کاینک کلید، غمی گنج هرگز نباید کشید. پرستنده و اسپ و تخت و کلاه، بیارای و با خویشتن بر براه. مگر شهر کابل نسوزد به ما، چه پژمرده شد برفروزد به ما. چنین گفت سیندخت با نامدار، بخواهی روان خواسته خاردار. نباید که چون من بوم چاره جوی، تو رودابه را سختی آری بروی. مرا در جهان اندهی جانی اوست، کنون با توام روز پیمانی اوست. ندارم همی اندهی خویشتن، از اوی است این درد و اندوه من. یکی سخت پیمان ستد زو نخست، پس آنگه به مردی رهی چاره جست. بیاراست تن را به دیبا و زر، به در و به یاقوت پرمایه سر. پس از گنج مهراب بهری نثار، برون کرد دینار 300,000. به سیمین ستام آوریدند 30، از اسپان تازی و از پارسی. ابا طوق زرین پرستنده 60، یکی جام زر هر یکی را به دست. پر از مشک و کافور و یاقوت و زر، ز پیروزه و چند گونه گهر. 100 اشتر همه ماده سرخ موی، 100 استر همه بار کش راه جوی. یکی تاج پرگوهری شاهوار، ابا یاره و طوق و با گوشوار. بسانی سپهری یکی تخت زر، نشانده در او چند گونه گهر. رشی خسروی 20 پهنای او، سواری سرافراز بالای او. وزان ژنده پیلان هندی 4، همه جامه و فرش کردند بار. Дилхушӣ додани Сом Синдухтро. Чу пардахт ганҷ андар омад ба асп, чу гурдон ба кирдори Озаргӯшасп. Яке тарки румӣ ба сар барниҳод, яке бора зер андараш ҳамчу бод. Биомад гурозон ба даргоҳи Сом, на овоз доду на баргуфт ном. Ба корогоҳон гуфт, ки аз ногаҳон бигӯед бо паҳлавони ҷаҳон, ки омад фиристодаи кобулӣ ба назди сипаҳбуд яли зобулӣ. Зи меҳроби гурд оварида паём ба назди сипаҳбуд ҷаҳонгир Сом. Биомад бари Соми ял пардадор, бигуфту бифармуд то дор бор. Фуруд омад аз асп Синдухту рафт, ба пеши сипаҳбуд хиромид тафт. Заминро бибӯсиду кард офарин абар шоҳу бар паҳлавони замин. Нисору парастандаву аспу пил рада баркашида зидар то 2 мил. Якояк ҳама пеши Сом оварид, сари паҳлавон хира шуд ком бидид. Пурандеша биншаст бар сони маст, ба каш карда дасту сар афканда паст. Фурӯ бурда сар як даму дам назад, ҳаме рой бар бешу бар кам назад. Зи ҷое куҷо моя чандин бувад, фиристодани зан чӣ оин бувад? Гар ин хоста зу пазирам ҳама, зи ман гардад озурда шоҳи рама. Вагар боз гардонам аз пеш, зол барорад ба кирдори Симурғ бол. Шавад ранҷа озурда гардад зи ман, чӣ посух бигӯям дар анҷуман? Пари чеҳра Синдухт дар пеши Сом, забон кард гӯёву дил шодком. Се бутрӯй бо ӯ ба якҷо буданд, суманпайкару сарболо буданд. Гирифта яке ҷом ҳар як ба каф, пур аз сурх ёқуту дуру садаф. Ба назди сипаҳбуд фурӯ рехтанд, ҳама як ба дигар баромехтанд. Чу бо паҳлавон кор барсохтанд, зи бегона хона бипардохтанд. Чунин гуфт Синдухт бо паҳлавон, ки бо роҳи ту пир гардад ҷавон. Бузургон зи ту дониш омӯхтанд, ба ту тирагетӣ барафрӯхтанд. Ба муҳри ту шуд баста дасти бадӣ, ба гурзат кушода раҳи эзидӣ. Гунаҳгор агар буд меҳроб буд, зи хони дилаш мижа пуроб буд. Сари бегуноҳони Кобул чӣ кард? Куҷо андар овард бояд ба гард? Ҳама шаҳр зинда барои туанд, парастандаву хоки пои туанд. Баду Соми ял гуфт бо ман бигӯй, ҳар онча бипурсам баҳона маҷӯй. Ту меҳробро кеҳтарӣ ё ҳамол, марон духти ӯро куҷо дид зол? Зи болову дидору фарҳанги ӯ бар он сон ки дидӣ якояк бигӯй. Бадӯ гуфт Синдухт: ки паҳлавон, сари паҳлавонону пушти гавон, яке сахт паймонат хоҳам нахуст, ки ларзон шавад зу бару буму рӯз, ки аз ту наёяд ба ҷонам газанд, на он кас ки бар ман бувад арҷманд. Маро коху айвони обод ҳаст, ҳамон ганҷу хешони бозури даст. Чу эмин шавам, ҳарчи гуфтӣ бигӯй, бигӯям, биҷӯям бадин обрӯй. Гирифт он замон сом дасташ ба даст, ҳамон аҳду савганду паймон бубаст. Чу бишнид Синдухт савганди ӯ, ҳамон рост гуфтору пайванди ӯ, заминро бибӯсиду бар пой хост, бигуфт он чи андар ниҳон буд рост, ки ман хеши Заҳҳокам, эй паҳлавон, зани гурд меҳроби равшанравон, ҳамон моми Рӯдобаи моҳрӯй, ки дастон ҳаме ҷон фишонад бар ӯ. Кунун омадам то ҳавои ту чист ва Кобул туро душману дӯст кист. Агар мо гунаҳгору бадгавҳарем, бадин подшоҳӣ на андар хӯрем. Ман инак ба пеши туам мустаманд, бикуш куштанӣ, бастаниро бубанд. Дили бегуноҳони Кобул масӯз, каз ин тирагӣ андар ояд ба рӯз. Суханҳо чу бишнид аз ӯ паҳлавон, зане дид бо рою равшанравон, ба рух чун баҳору ба боло чу сарв, миёне чу ғарву ба рафтан тазар. Чунин дод посух, ки паймони ман дуруст аст, агар бигсалад ҷони ман. Ту бо Кобулу ҳар ки пайванди туст, бимонед шодондилу тандуруст. Бадин низ ҳамдостонам, ки зол зи гетӣ чу Рӯдоба ҷӯяд ҳамол. Шумо гарчи аз гавҳари дигаред, ҳамон тоҷу аврангро дархӯред. Чунин аст гетию зон нанг нест, або кирдгори ҷаҳон ҷанг нест. Чунон офаринад, ки оядш рой, ки мондему монем бо ҳой ҳой. Яке бар фарозу яке дар нишеб, яке бо фузунӣ, яке бо ниҳеб, яке аз фузунӣ дил ороста, зи камӣ дили дигаре коста. Саранҷом ҳарду ба хок андар аст, ки ҳар гавҳаре гашта зин гавҳар аст. Бикӯшам кунун аз пайи кори ту, аз ин лобаву нолаи зори ту. Яке нома бо лобаи дардманд навиштам ба наздики шоҳи баланд. Ба назди Манучер шуд золи зар, чунон шуд, ки гӯйӣ баровард пар. Ба зин андар омад, чу боде дамид, ҳамон наъли аспаш замин бардарид. Бар ин золро шоҳ посух диҳад, чу хандон шавад, ройи фаррух диҳад, ки парвардаи мурғ бедил шудааст, зи оби мижа пой дар гил шудааст. Арӯс ар ба меҳр андарун ҳамчу ӯст, сазад гар бароянд ҳар ду зи пӯст. Яке рӯи он бачаи аждаҳо маро низ бинмою бистон баҳо, магар дидани ӯ писанд оядам ва гуфтори ӯ судманд оядам. Бадӯ гуфт Синдухт: агар паҳлавон кунад бандаро шоду равшанравон, чамонад ба кохи ман андар саманд, сарам баршавад ба осмони баланд. Ба Кобул чу ту шаҳриёр оварем, ҳама пеши ту ҷон нисор оварем. Лаби Сом Синдухт пурханда дид, ҳама бехи кин аз дилаш канда дид. Ба ханда бадо гуфт Соми далер, каз андеша дилро макун ҳеҷ сер. Барояд ба коми ту ин кор зуд, чу бишнид Синдухт пӯзиш намуд. Биомад аз он ҷойгаҳ шодком, рух аз хуррамӣ гашта ёқутфом. Наванди диловар ба кирдори бод барафканду Меҳробро мужда дод. Каз андешаи бад макун ёд ҳеҷ, дилат шод кун, кори меҳмон бисеҷ. Ман инак паси нома андар дамон биёям, бараҳ бар наҷӯям замон. Дуввум рӯз чун чашмаи офтоб биҷунбиду бедор шуд сар зи хоб, гаронмоя Синдухт бинҳод рӯй ба наздики солори даҳимҷӯй. Раворав даромад ба даргоҳи Сом, маҳи бонувон хондандаш ба ном. Биомад бари Сому бурдаш намоз, сухан гуфт бо ӯ замони дароз. Варо Соми ял гуфт: баргарду рав, бигӯ он чӣ дидӣ ба Меҳроби гав. Сазовори ӯ хилъат оростанд, зи ганҷ он чӣ пурмоятар хостанд. Дигар чорпоёни дӯшиданӣ, зи густурданию зи пӯшиданӣ ба Синдухт бахшиду дасташ ба даст гирифту яке низ паймон бубаст. Ба Кобул бибошу ба шодӣ бимон, аз ин пас матарс аз бадӣ бадгумон. Шукуфта шуд он рӯи пажмурда мо, ба некахтарӣ баргирифтанд роҳ. آمدن زال با نامه سام نزد منوچهر. کنون گوش کن رفتن و کار زال، که شد زی منوچهر فرخنده فال. پس آگاهی آمد سوی شهریار، که آمد ز ره زال سام سوار. پذیره شدندش همه سرکشان، که بودند در پادشاهی نشان. چو آمد به نزدیکی بارگاه، سبک نزد شاهش گشادند راه. چو نزدیک تخت اندر آمد زمین، ببوسید و بر شاه کرد آفرین. زمانی همی داشت بر خاک روی، بدو داد دل شاه آزرم جوی. بفرمود تا رویش از خاک خشک، ستردند و بر وی فشاندند مشک. بیامد بر تخت شاه ارجمند، بپرسید از او شهریار بلند، که چون بودی ای پهلوان زاده مرد، بدین راه دشوار با باد و گرد. به فر تو گفتا همه بهتریست، ابا تو همه رنج رامشگریست. از او بستد آن نامه پهلوان، بخندید و شد شاد و روشن روان. چو برخواند پاسخ چنین داد باز، که رنجی فزودی به دل بر دراز. ولیکن بدین نامه دلپذیر، که بنوشت با درد دل سام پیر، اگرچه دلم هست از این درد ژم، برانم نه اندیشم از بیش و کم. برآرم بسازم همه کام تو، که این است انجام و فرجام تو. تو یک چند می باش نزدم به پای، که تا من به کارت زنم نیک رای. ببردند خالیگران خوان زر، شهنشاه بنشست و با زال زر، بفرمود تا نامداران همه نشستند بر خوان شاه رمه. برفت و بپیمود بالای شب، پراندیشه دل پر ز گفتار لب. بیامد به شبگیر بسته کمر، به پیش منوچهر با زیب و فر. بر او آفرین کرد شاه جهان، چو برگشت بستودش اندر نهان. بفرمود تا موبدان و ردان، ستاره شناسان و هم بخردان، شوند انجمن پیش تخت بلند، ز کار سپهری پژوهش کنند. برفتند و بردند رنج دراز، که تا با ستاره چه یابند راز. 3 روز اندر آن کارشان شد درنگ، برفتند بازی چه هندی به چنگ. زبان برگشادند بر شهریار، که کردیم با چرخ گردان شمار. چنین آمد از راه اختر پدید، که آن آب روشن بخواهد دوید. از این دخت مهراب و از پور سام، گوی پرمنش زاید و نیکنام. بود زندگانیش بسیار مر، همش زور باشد هم آیین و فر. همش زهره باشد همش مغز و یال، به بزم و به رزمش نباشد همال. کجا باره او کند موی تر، شود خشک هم رزم او را جگر. عقاب از بر ترک او نگذرد، سران جهان را به کس نشمرد. یکی برز و بالا بود زورمند، همی شیر گیرد به خم کمند. بر آتش یکی گور بریان کند، هوا را به شمشیر گریان کند. کمر بسته شهریاران بود، به ایران پناه سواران بود. چنین گفت پس شاه گردن فراز، که این هرچه گفتید دارید راز. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед.